Дӯстони азиз, мухлисои гиромӣ, ина ҳама каса, ҳунармандо, мо филми масакавии «Духтари шаҳрира» ба анҷом расондем. Охирон рӯз буд. 2 ҳафта мо съёмка да будем, сабти съёмка да хеле азоб кашидем. Анака навбати ӯ расида, ки ҳама одамое, ки моро дастгирӣ кардагиянд, ай оператор сара кардаги, ай инами қадар ҳунармандову шофёру ҳама касое, ки дастгирӣ кардагиянд, миннатдории худмонро мерасонем. Баъд бо гуфтанием, ки иншоалло шумо ан киноро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, насиб боша, чунки кино чёткий. Хоб, раҳмати калом барои акай ҷодугармон, меҳнат кан, ай худи шаҳри Душанбе омадан, хизмат кардан барои мо. Ташаккури зиёд, акай ҷодугар Берӯз Шарифов. Хоб, лашкармон ята азоб медодаги, каррени гарен дар ҳамин кино 2 ҳафта ғамдагӣ намеояй. Ин амирӯз то соати 12 бета ждать кардем шаҳира мо. Хоб, маяҷуни ҷуни ҷуни ҷун, ҷигар, асал. Асали хез. Ташаккур, миннатдор. Спонсор ҳамин буд дар ҳамин кино. Зинда бошед. Ташаккур. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо дӯст медорам. Мне очень было приятно с ними работать. Реально мальчики позитивные, даже с ними не соскучишься. Так что спасибо всем, спасибо, что помогли, за ваше мнение, за вашу поддержку. И надеемся, что вы тоже нас поддержите. Спасибо. Thank you very much. Ина охирон кадр ҳеҷ кора мекунам. Ина эй духтарак, хай, тол тамошо ки кине кино, баъд мефаҳмед, дар ки ҷош медави. Идам ташаккур. Угадайте, да? Букаем, биёяхтам махфия ҳамаца. Ташаккур мегем ҳамидам, ташаккур, ташаккур, бо ташаккури зур. Инам чиркак да нигоҳ кун, ина касб ба касб нагуфта, чирка чирк нагуфта, барои рол хушрӯ омадан, хиша дар мобайни хоку чоку ҳама чи нам хеле ина аҳвол. Ман аввалан мехоҳам, ки як сухан бикунам, ки дар 2 ҳафтае, ки дар ҳамин кӯҳ гаштем, мақсад иқа съёмка кардем, офарин ҳамин духтар, ки олам тоқат киса дар бари ман. Якумаш. Дуюмш, ки дар ҳамин 2 ҳафта ҳама тақ тириқ ҳамин қирғана ман ёд гирифтам. Чумабҷоқа лабош мерам, баро ки 2 ҳафта ши дар ҳамин ҷоем. Сеюмиш, ки ҳамин қадар заҳмате, ки мо кашидем бо ҳамроҳи бародаро, бо ҳамроҳи гулдухтаракҳои зебо, и ба хотири шумоай, баҳри шумоай. Фақат шумо чӣ кор мекунед? Тамошо мекунед, баҳо метаҳед. Трапас қисми дуюмаш, лайка пашата бизан ё хоркаша қади, ихтиёр дар шумоай. Тайпоқати. Ҳадис магар кадесем, ҳамин қадар ҳунар дорем, пешкаш шумо гардонистем. Ташаккури зиёд, Самандар Про, ва марҳамат, дар канали Самандар Про даромада подписаться кунед. Баъд бо дорем Азим, Азим Продакшн дорем, даромада подписаться кунед. Хоб, наи ронандаи моай дар ҳамаи клипҳо тамошо кунед, ҳамон клипҳо дар моро ҳамин мебарад. Як ҷаҳон ташаккур барои бачаҳо, ки барои беҳтарин киноро барои баҳри мухлисон пешкаш мекунанд. Як чиз заҳмат кашиданд, беҳтарин мисол кино кесиянд шуморо. Шумо дариқ надоред, лайка барои бачаҳо меҳнатшонро дастгирӣ кунед, қадр кунед. Ай шумо дастгирӣ, ай бачаҳо пешравӣ. Як ҷаҳон ташаккур ба одамое, ки бачаҳоро дастгирӣ мекунад. Хоҳем, ки бо дальше қисми дуюм буброя, бачаҳоро дастгирӣ кунем, бачаҳоам дилшикаста нашаванд. Қисми дуюма баҳри шумо пешкаш, шумо да беҳтарин насиб. муваффақият, пешравӣ барои бачаҳо мехоҳонем. Дӯстони азиз, дар ҳамин филмҳо, дар клипҳо, умуман дар ҳамин санъат ҳар чи ҳаст, оператор қади ҳамин шофир наметавон, лекин қатори мо заҳмат мекашад. Нумошро гирифтесем ина. О, нумошро гирифтестем. Ӯ Биё. ҳастш, лекин шумо намебиниша. Хай, ҳамин хеле, азизони. Хоб, Фирдавси Турдиалӣ, Фирка, дар кино чӣ ном дошт, намедонам, ки уже сару вайшагела. Марҳамат, ташаккури зиёд тудам, бародар, сухани охирин. Раҳмат ба ҳаматон, дӯстони азиз. Ба гуфтанӣ ҳастам ба он нафароне, ки дар ин ҷо иштирок карданд, ва ба якоякешон арзи сипос ва бурдбориҳо ба корҳо, ба эҷодиҳо табрик мекунам ва алхусус ба ҳамин Азизҷон Сайфуллоев, ки Мужик. Молодец. Қамар, бо тахаллуси Қамар ҳастанд. Бурдбориҳо, ана ба корҳои эҷодиёташ муваффақият хоҳонам ва дар баробари ин гуфтанӣ ҳастам ба ини хонуми зебо, ки дар бари мардҳо, ана тӯли ҳамин чанд муддате, ки ҳамин филмро ба навор гирифтем, бо ҳамроҳи мо буд. Мардонавор дар бари мо рост буд. Мардонавор бо ҳамроҳи мо буд ва хизмати худшон расонд. Ба хонуми зебо аҳсан мегӯм ва Абла дибе дибе сесен. Аҳсан мегӯм. Спасибо. Як ҳафтаи дига мегашт. Умедворам, ки аз ин ҳам Зиёдтар муваффақият ба Алиҷон Сайфулло. Қамарҷон шаваду ба ина акаи Самандар ва ин хонуми зебо ва бисёр кули инами ҳунармандое ки ҳастанд, ва як ҷо шишта бо сари як масъалае биёем, ки ва як чизи дигар кунем. Ба ҳаматон бурдбориҳо ва лайка дареғ надорену подписаться кунед. Саломат Офарин бошед, ба зинда ҳаматон. бошед. Як ташаккури зиёд дига барои устоди гиромӣ мерасонем. Сайзода Отахон борам дастгирӣ карданд. Ташаккури зиёд, устоди азиз. Ташаккур мекунем барои роҳбари қалъа ва ташаккур мекунем ба директори ресандагӣ. Чӣ ном дошт? Терезе ку ресандагӣ ҳамуҷа ташаккур. Хулас, ба ҳама зое, ки моро дастгирӣ карданд, мо гарени гарени набхел. Саломат бошед, зинда бошед. Интизор шавед, ба наздикӣ кино бомба мебурам. Хай, ба охир расед. Ба ҳаматон табрик, дӯстон. Биё, биё.